Ассалому алейкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза суханҳои Чарлз Оливера ва Дастин Порье баъди муҳориба ва реаксияи дигар ҷангварони UFC аз ҷумла Ислам Махачев, Тони Фергюсон, Майкл Чендлер ва дигаронро дар ғалабаи Чарлз Оливера пешкаши шумо мекунем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Чорум рақами рейтинги вазни сабук Ислам Махачев. Табрик мекунем Чарлз Оливера, камарбандро барои ман нигоҳ дор. Панҷум рақами рейтинги вазни сабук Майкл Чендлер. Вау, ӯро шикаст. Ман ягон вақт таслим намешудам. Ман хоб мекардам, аммо таслим намешудам. Табрик Чарлз Оливера. Чемпиони UFC дар вазни 61 кг Алҷемин Стерлинг. Порьеро дӯст медорам, аммо стилҳо ҷангҳоро месозанд. Беҳтарин баромад, ки дар он бартарӣ аз як тараф ба тарафи дигар мерафт. Чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормие. Илтимос, акнун бас мекунем гуфтан ки Оливера ҷангвари суст аст. ӯ исбот кард ки дигар таслим намешавад. Табрик чемпион. ҳафтум рақами рейтинги вазни сабук Тони Фергюсон. Оливера маро фавран шикаст дода натавонист. онҳоро дар назди ма қатор кунед. ҷангвари вазни 66 кг UFC Кап Свонсон. Дастин, сарта бардор. ту ҷангвар дар қафас ва беҳтарин инсон берун аз он ҳастӣ. ҳамеша мухлиси ту мемонам. ҷангвари пешинаи UFC Кевин Ли. Вау, ма баъди муҳорибаамон медонистам ки Оливера беҳтарин аст. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов. Табрик мекунам чемпион, ту ин чизро сазоворӣ. ман чемпионам, ман беҳтаринам. онҳо танҳо мелақанд, амма бошум кор карда истодам. онҳо метавонанд маро зананд, метавонанд ки ба ман зарбаи сахт зананд, аммо ман ба пеш ҳаракат карданро идома медиҳам. маро истодагарии ӯ ҳайрон кард. ман ба ӯ якчанд зарбаҳои дақиқ задам ва фикр кардам ки ӯро дар якум раунд шикаст медиҳам, аммо нашуд. ӯ чемпиони ҳақиқист. нақшаи мо нашитобидан ва ӯро ҷудо кардан буд. дӯстон, фикр мекунам ки аз муҳориба ба муҳориба Чарлз Оливера исбот мекунад ки ӯ бесабаб чемпион нест ва ӯ дар ҳақиқат чемпиони хеле сахт аст. ва акнун баъди чунин ғалабаҳо албатта ки баҳсҳо пайдо мешаванд ки агар ки Ҳабиб карьерашро ба анҷом намерасонд ва бо Чарлз Оливера вомехӯрд, муҳорибаи онҳо чӣ гуна мегузашт. ва дӯстон, фикр мекунам ки акнун одамон оиди ин муҳориба бисёртар гап мезананд. ба фикри худи шумо дӯстон, агар ки Ҳабиб Нурмагомедов ва Чарлз Оливера вомехӯрданд, ки ғолиб мешуд? метавонед фикротонро нависен. дар канал обуна шавем ва видеоҳои навро интизор шавем. то боздид хонаободу сарбаланд бошед.